Дуруд ба ҳамаи шумо, дӯстони иззатманд ва он нафароне, ки барномаи моро аз телевизиони Сафина тамошо доред. Тӯли чанд дақиқа бо шумо ҳастам ман, Саиданвари Бобоҷон. Ва дӯстони азиз, ин навбат тасмим гирифтем гурӯҳи эҷодӣ, ки атрофи мавзӯи ҳифзи марзу буми ватан рисолати фарзандист, бо як гурӯҳ афсарону сарбозони қисми ҳарбии 5453 қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон барнома таҳия бисозем. Ҳифзи марзу буми ватан, дӯст доштани ватан аз куҷо манша мегирад ва барои оне ки дар ниҳоди фарзандон ин рисолати бузургро тарбият бисозем, албатта, саҳми киро шумо мебинед? Қайд кардан ба маврид аст, ки бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Сарфармондаи Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки мо хизматчиёни ҳарбӣ дар чунин шароити хубу фароҳам адои хизмат карда истодаем ва ҳифзи марзу буми ватан қарзи ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ҳар як шахс ё ин ки ҳар як ҷавон бояд дар зиндагӣ ба худ мақсад гузорад, ки ҳамеша марзу буми ватани худро муҳофизат кунад, ва аз ҷавонон даъват мекунам, ки омадааст бо як сари баланд адои хизмати ҳарбиро кунанд. Шумо рисолати киро мебинед, яъне ки имрӯз кӣ ӯҳдадор аст, ки фарзандонро тарбият кунанд, то дӯстдори ватан бошанд, то барои миллату ватан хидматгузор бошанд? Ин аз куҷо манша мегирад? Ин сараввал аз манзили истиқомат, дар ҷое ки онҳо ба дунё меоянд. Аз оила, албатта. Аз оила, бале. Падару модар бояд, ҳар як падару модар бояд фарзанди худро тарбия кунад барои ватандӯстдорӣ, ки ҳамавақт ватани худро дӯст дорад, падару модар, ватан муҳофизат кунад. Аз оила, баъд пас он аз мактаб, баъд дар хизмати ҳарбӣ, ки мисол дар қисми ҳарбии 5453 қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилӣ ҳамаи шароитҳо барои сарбозон муҳайё аст: се вақт хӯроки гарм, машғулиятҳо, чӣ машғулиятҳои тактикӣ бошад, чӣ машғулиятҳои ҷангӣ бошад, ҳама шароитҳо фароҳам мешавад. Хобгоҳ, ҷои хоб гарм аст, бо ҳамаи чӣ, мисол ҳамомҳои замонавӣ, бо ҳамаи шароитҳо муҳайё мебошанд. Чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштем, аз оила сарчашма мегирад. Ҳар як падару модар ӯҳдадор ҳастанд, ки фарзандони худро тарбият кунанд ва ба муассисаҳои таълимӣ равона кунанд. Баъд аз муассисаи таълимӣ ҷавонон ватандӯстӣ, меҳри ватандӯстӣ, яъне тарзи ӯҳдадориҳошонро мефаҳманд ва баъд баъдан сарчашма мегирад аз ин таълиму тарбия аз муассисаҳо. Миннатдории худро ба сараввал ба Пешвои миллат, муҳтарам Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баён менамоям. Чунин шароит ба хизматчиёни ҳарбии мо, афсарон ва сарбозон, фароҳам кардааст. Дар қисмҳои низомӣ, қисми низомӣ 5453 тамоми шароитҳо муҳайё ҳаст, рӯз то рӯз хубтар ва беҳтар шудааст. Сараввал ватандӯстӣ аз оила сар мешавад. Падару модар хубтар ва беҳтар тарбия кунад насли худро ва ҷавонон метавонад, ки ба ҳисси ватандӯстии худро зиёд намояд. Сарбозоне, ки дар қисми ҳарбии 5453 қушунҳои дохилӣ Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат мекунед, бед аз атрофи хизмат ҳарф мезанем, ки хизмат кардан дар қисми ҳарбии 5453 чӣ гуна аст, аз кадом ноҳияҳо ҳастед, чӣ гуна ворид шудед ба ин қисми ҳарбӣ? Ман сарбози қатори қисми ҳарбии 5453 аз вилояти Суғдум, ноҳияи Деваштич. Тӯли 11 моҳ мешавад, ки дар қисми ҳарбии 5453 қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат карда истодам. Дар қисми ҳарбии мо шарту шароитҳо бениҳоят беҳтарин аст: бо ҳамомҳои замонавӣ, бо се вақт хӯрду хӯроки гарм таъмин ҳастем. Ҳам миннатдории худро баён менамоям. Чӣ машғулиятҳо мегузаред шумо дар 11 моҳ? Чӣ омӯхтед аз дарси ватандорӣ барои худатон? Дар 11 моҳ мо дарсҳои ватандӯстӣ, дарсҳои шуҷоӣ, инчунин омӯхтани яроқҳои оташфишонӣ, инчунин дарсҳои тактикӣ, дарси тайёрии ҷамъияти башардӯстӣ. Баъди хатми Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ба хоҳиши худам ба сафи Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуд. Дохил шуд. Хуб, хизмат чӣ гуна аст? Хизмат шарту шароитҳояш беҳтарин, бо ҳама шароитҳои замонавӣ. муҳайё мебошад. Чӣ мегӯед ба ҷавононе, ки мову шуморо тамошо доранд ва азм доранд, ки ба хизмати ҳарбӣ биёянд? Ба эшон чӣ тавсияҳо медиҳед? Ба ҷавонон тавсияи худро медиҳам, ки бо сари баланд бояд омада хизмат кунанд. Ман Азизода Саёмид, хатмкунандаи Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ихтисоси минтақашиноси хориҷӣ мебошам. Баъд аз хатми донишгоҳ бо ихтиёри худам ба қисми ҳарбии 54-53 Раёсати қушунҳои дохилӣ Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шудам. Ман миннатдории худро аввалан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Сарфармондаи Олии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро муҳайё карданд. Ман сарбози қатори Юсуф Аббос, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, соли 2022 бо амри бо ихтиёри худ ба хизмати ҳарбӣ даъват шудам ва тӯли як солу 5 моҳ мешавад, ки дар қисми ҳарбии 54-53 Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат карда истодам. Ман сарбози қатори Муҳаммадаминзода Ҷамолиддин аз шаҳри Ваҳдат. Ман тӯли 4 моҳ мешавад дар қисми ҳарбии 54-53 хизмат менамоям ва ба даъватшавандагон гуфтанӣ ҳастам, ки омада қарзи шаҳрвандии худро иҷро намоям. Бале. Вақте ки хизмат мекунед, ҳисси ватандӯстӣ чӣ гуна мешавад дар вуҷуди шумо? Яъне дӯстдориятон нисбати модар зиёд мешавад, нисбати хоҳар зиёд мешавад, нисбати ватан зиёд мешавад? Бале, бале. Атрофи чорабиниҳое, ки дар қисми ҳарбӣ баргузор мекунед, суҳбат кунед. Хуб, чӣ гуна чорабиниҳо баргузор мешавад? Чӣ гуна намоишҳо баргузор мешавад? Дар қисми ҳарбии мо чорабиниҳои гуногун баргузор мешавад, аз ҷумла чорабиниҳои фарҳангӣ, фароғатӣ, чорабиниҳои намоишӣ, чорабиниҳои омодабошии ҷангӣ ба мақсади муҳофизати марзу буми ватан. Фарҳангиш дар рӯзҳои ид баргузор мегардад, ки сарбозон бо хӯроки идона низ таъмин карда мешаванд ва чорабиниҳои фароғатӣ низ баргузор мегардад барои болидарӯҳии сарбозон, афсарони қисми ҳарбӣ, аз ҷумла барои шаҳрвандоне, ки хоҳиши ба хизмат омаданро доранд, онҳо низ ҳавасманд мешаванд ва ҳангоме ки дар телевизионҳо мебинанд шарту шароитро дар хизмати ҳарбӣ чӣ гуна аст. Имрӯз ки дар бораи чорабиниҳо дар қисми ҳарбӣ сухан меронед, имрӯз ҳама роҳбариятҳои Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Раёсати қушунҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти қисми ҳарбӣ тасмими худро гирифтаанд ва хеле сайру талош доранд, ки имрӯз ба хизматчиёни ҳарбие, ки даъват шуда меистанд ё даъват шудагианд ё хизмати адои хизмат карда истанд, имрӯз шароитҳоша чӣ хел дар боло гуфта гузаштанд, хеле қайд кардан зарур аст, ки имрӯз дар қисмиҳои ҳарбӣ синфхонаҳои таълимӣ ташкил карда истанд барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ. Ин яке аз кӯшишу талоши роҳбарият ин аст, ки имрӯз хизматчиёни ҳарбӣ гарчанде ки хизмати ҳарбӣ мекунанд, ба зами ин боз забонҳои хориҷӣ, яъне забонҳои англисӣ ва забонҳои русиро бояд ба пуррагӣ омӯзанд. Имрӯз ба мо зарур аст, ки мо бояд биомӯзем. Имрӯз технологияю техникаю технологияи мо вобаста бар ана ҳамин забонҳои хориҷӣ вобастагӣ дорад, ки имрӯз мо бояд бидонем, ки забонҳои хориҷа. Барои ҳамин дар қисми низомии мо тасмим гирифтагианд, аллакай ин чизҳо ҷорӣ шудагие, ки хеле бачаҳо фаъол ҳастанд барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ. Ба зами ин касб омӯзӣ ҳастай. Имрӯз мо хизматчиёни ҳарбия ҳам шаҳодатномаи чӣ медиҳем, шаҳодатномаи касбӣ медиҳемшона, ки баъд аз адои хизмати ҳарбӣ ҷавонон метавонанд бемамоният дар хоҳ дар кишвар, хоҳ дар хориҷ кору фаъолият кунанд. Хуб, чӣ касбиятҳоро меомӯзанд? Касбиятҳо дуридгарӣ ҳастай. Дар қисми низомии мо ҳозир омода сиварчике омӯхта истодаанд ва боз кандакорӣ ҳастай. Бояд ҷавонон азоб накашанд, бояд соҳиби ҳамин касби ҳунари хеш шудагӣ бошанд, ки бояд кору фаъолият ва дар зиндагии худро бисозанд. Пешниҳоди оқилона аст, ки дар баробари хизмати ҳарбӣ кардан ҷавононе, ки дар қисмҳои ҳарбӣ фаъолият мекунанд, ҳамчунин ҳунарҳоро аз бар мекунанд. Аз қабили ҳунари дуредгарӣ гуфтед, масалан кандакорӣ гуфтед, дигар ҳунарҳо. Ин метавонад, ки масалан ба рушди ояндаи ҷавононе, ки ба қисмҳои ҳарбӣ ҳастанд, Хизмат мекунанд, як албатта саҳми хубе гузорад, чун дигар ҳам хизмати ҳарбиро иҷро мекунанд, ҳам пас аз хизмати ҳарбӣ бо сари баланд, бо дасти пур аз ҳунар албатта ба хона бармегарданд, ки ин албатта ба рушди ояндаашон саҳми воқеан калон мерасонад. Имрӯз дар қисми низомии 54-53 аз рӯи тартиби рӯз, аз рӯи нақшае ки қисми ҳарбӣ барои хизматчиёни ҳарбӣ таҳия мекунад, яъне пешгирӣ мекунад, месозад, машғулиятҳои қисми ҳарбии мо ба хизматчиёни ҳарбӣ ҳам машғулиятҳои амалӣ тирпаронӣ мо ина ба нақша мегирад қисми ҳарбӣ. Мо ҳар як моҳ ҳам машғулият мегузарем, назариявӣ мехонем, охири моҳ мешавад, мо ҳам назариявӣ чӣ кор мекунем, дар амал чӣ кор мекунем, тадбир мекунем. Инчунин худам ки сардори хадамоти силоҳ, аслиҳа ва лавозимотҳои ҷангӣ ҳастам, дар ҳамин машғулиятҳои амалии тирпаронӣ мешавад дар мо охирои моҳба мо ҳамина тӯли як моҳ меомӯзонем, роҳбариятҳои машғулиятҳо таъин мешаванд, меомӯзем аз тарафи афсарон ба хизматчиёни ҳарбӣ, яъне ба сарбозон меомӯзонанд. Дар охири моҳ мо натиҷагирӣ мегирем, ки сарбозони мо ё хизматчиёни ҳарбӣ дар ҳамин як тӯли умр чӣ тавр омода шудагӣ ҳастанд. Мо ҳама дар амал чӣ кор мекунем? Дар амал тадбир месозем, ки майдонҳои машғулиятгузаронӣ ҳастай. Мо ҳар охири моҳ мерим дар амал ҳар як хизматчии ҳарбӣ чӣ кор мекунем, ба нишонҳои худ машғулиятҳои тирпаронӣ мегузаранд, ки хеле имрӯз бо боварии комил мегӯем, ки хизматчиёни ҳарбии мо хеле дар дараҷаи аъло омодагӣ мебинанд, ки имрӯз мо натиҷаҳошонро мебинем, худамон мебинем ё худамон меомӯзонем, мефаҳмонем, ки хизматчиёни ҳарбӣ хеле ба омодагии пурра имрӯз метавонанд бе ягон мамоният кор ва фаъолият кунанд. Баъдан ба ғайр аз машғулиятҳои амалии тирпаронӣ мо машғулиятҳои тактикӣ дорем, машғулиятҳои чӣ дорем, машғулиятҳои тайёрӣ ба шаҳрдӯстӣ дорем, ки ин дар бар мегирад мавзӯи ватандорӣ ё ҳисси ватандӯстиро мо дар анамин ниҳоди ҷавонон албатта талқин мекунем. Албатта мо ин чиза дар анамин дарсҳое ки дар боло гуфта гузаштем ба хизматчиёни ҳарбӣ ҳам дар доираи ватандорӣ, ватандӯстӣ, ҳам дар доираи обутоб ёфтани бадани худ мо ҳар саҳар варзишҳои пагоҳи рӯзӣ мегузаронем. Имрӯз мо дар як замоне қарор дорем, ки замони ҷаҳонишавӣ аст ва қадам ба қадам бо андешаҳои солим бояд зарур аст, ки воқеан мубориза барем, барои рушди ватани азизи хеш саҳми бориз гузорем, дар ҳифзу ҳимояи марзу буми ватани хеш ҳамчун фарзандони ин модари рамзӣ ҳамеша омода бошем, бо дасту дили пок, бо қадамҳои устувор дӯстдори ин сарзамин бошем. Шумо чӣ назар доред вобаста ба ин? Ҷавононро чӣ гуна тарбият мекунед, ки аз гурӯҳҳои масалан ифротгароӣ албатта дур бимонанд? Падару модарое ки фарзандоншона дар муассисаҳои таълимӣ чӣ мекунанд, медароранд, дохил мекунанд, фарзандоншон таълим мекунанд, баъд аз ба итмом расидани анамин хатми муассисаи таълимӣ фарзандон ки ба хизмати ҳарбӣ ҷалб намешаванд, ба корҳои беҳуда мисол сарукор мегиранд, ин худаш агар падару модар ки ба хизмати ҳарбӣ ҷалб накунад фарзандаша ё ба умуман ба хизмати ҳарбӣ ё ба дигар кор ки ҷалб накунад, фарзанд ки агар бекор ки монд, яъне шахс ки бекор ки монд, метавонад ба ҳар гуна гурӯҳҳо, ба ҳар гуна корҳои ношоям даст бизанад. Имрӯз ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ӯҳдадор ҳастанд, ҳам чӣ ҳастанд. Ин қарзи фарзандӣ ҳаст, ки бояд мо марзу буми ватан ё ватанамонро ҳимоят кунем. Агар мо ҳимоят накунем, ягон каси дигар омада ватани моро ҳимоя намекунад. Имрӯз бояд анамин ҷавонон баъд аз анамин муассисаи таълимӣ миёна бояд ба хизмати ҳарбӣ ҷалб шаванд. Баъд аз хизмати ҳарбӣ Дар хизмати ҳарбӣ ин ҳам ҳаёт аст, мисол ҳам ҷавонмардиро меомӯзанд, аст, шеваи мардӣ аст, ки бояд мо биёем дар инҷа хизмат кунем, ватанро мисол ҳимоя кунем. Шомилшавии ҷавонон ман ҳаминро қайд кардани ҳастам, ки дар аввал ин тарбияи нодурусти падару модар нисбати фарзанд ва беназоратӣ нисбати фарзанд мебошад, ки ҳангоме ки фарзанд шабона ба берун мебарояд, падару модар аз ӯ намепурсад, ки дар куҷо будӣ, бо чӣ кор машғул будед, ё он ки дар мактаб мисол ба дарс намеравад ё ки ба дарсхонӣ машғул намешавад. Бисёртар шомилшавии ҷавонони шабакаҳои интернетӣ мебошад, ки бисёре аз ҷавононро мо имрӯзҳо мебинем, ки телефони мобилӣ дар даст, шабу рӯз дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ мебошанд, ки ин ҳам худаш аллакай як роҳи шомилшавӣ аст, агар андешаи солим надошта бошад. Бале, бале, агар андешаи солим надошта бошад, ӯ аллакай шомил мешавад ба гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ. Баъд дигараш бекор мондани ҷавонон аз ҳисобе ки мисол баъди хатми мактаби миёна бекор мемонанд, мисол ба хизмати ҳарбӣ намераванд, мегурезанд, донишгоҳ намехонанд, донишгоҳ намехонанд, мегурезанд, аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд, бекор мемонанд, ба майнӯшӣ машғул мешаванд ё ин ки ба истеъмоли маводи мухаддир машғул мешаванд. Ин аллакай худаш ҳангоме ки мисол дар ягон ҷо кор намекунад ё яъне машғулият ки надорад, ба ҳар кор рафтанаш мумкин бале, аст. Бале, ҳама вақт падару модар бояд фарзандро таҳти назорати қатъӣ гирад, ки ҳамин рӯз фарзандаш мисол ба чӣ корҳо машғул аст, саҳар мехезад ба чӣ кор то шабона, мисол ба дарс меравад, намеравад, чӣ китобҳои бадеӣ мехонад ҳамин шабу рӯз. Ҳамкориҳо бо масалан қисмҳои ҳарбии берун аз марзӣ чӣ гуна аст, бо донишгоҳҳои берун аз марзӣ чӣ гуна аст? Хуб, донишҷӯён, сарбозон чӣ гуна имконият доранд, ки масалан баъд аз адои хизмат хуб дар донишгоҳҳои берун аз марзӣ фаъолият кунанд, таҳсилро идома бидиҳанд ё ин ки хизматро идома бидиҳанд, чӣ гуна? Ҳамкориҳо айни ҳол хеле хуб мебошад. Хизматчии ҳарбие, ки ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда шудааст, тӯли як сол мисол ё 6 моҳ адои хизмати ҳарбиро мекунад дар қисми ҳарбии мо, метавонад ба Ҷумҳурии Қазоқистон, Федератсияи Россия ё ин ки факултети чоруми Академияи Вазорати корҳои дохилӣ, ки айни ҳол дар вилояти Суғд мебошад, рафта дар он ҷо таҳсил карда, бо рутбаи афсарӣ баргардаду бо ҷои кор таъмин карда шавад. Хуб, дар он Ҷумҳурии Қазоқистон, Федератсияи Россия дар донишгоҳҳо таҳсил мекунанд? Бале, бале, дар донишгоҳҳои ҳарбӣ. Ман худам хатмкардаи факултети чори Академияи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд ҳастам. Ман ҳозир дар вақте ки мо таҳсил кардем, унҷо 2 сол буд, мо таҳсил кардем, 2 солро бо рутбаи ҳарбӣ моро таъмин карданд ва бо ҳамин дипломи ҳарбии махсус таъмин карданд моро. Мо имрӯз кор ва фаъолият дорем аз соли 2020 инҷониб. Ҳозир анамун таҳсила 4сола кардагиам ба фикрам барои хизматчиёни ҳарбӣ, барои гирифтани маълумот, барои маълумоти олӣ 4 сол хизматчиёни ҳарбӣ метавонанд 6 моҳ дар қисми низомӣ хизмат кунанд ва бо хоҳиши худ онҳоро ягон кас маҷбур намекунад, бо ихтиёри худ метавонанд дар анамин факултети чор ё гуфтан я дар донишгоҳи ҳарбии мана Қазоқистон метавонанд бо хоҳиши худ номнавис кунанд, метавонанд рафта таҳсилашонро чӣ кор кунанд, дар ҳамҷо идома диҳанд. Баъд аз таҳсил бо ҷои кор, чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштанд, бо рутбаи ҳарбӣ, бо маълумоти олӣ таъмин мекунанд ва кор фаъолият мекунанд. Барои насли ҷавоне ки моро тамошо доранд ва омодаанд, ки албатта имсол ва ё дар даъватҳои дигар ба хизмати ҳарбӣ биёянд, чӣ мегӯед барои эшон? Ман ба ҷавонҳо гуфтанӣ ҳастам, ки айни ҳол шарту шароит дар хизмати ҳарбӣ хеле хуб мебошад, бо тамоми чиз муҳайё ҳастанд ва сари вақт ба хизмати ҳарбӣ омада рисолати мардиро иҷро кунанд. Бале, бале, рисолати мардиро иҷро карда ватани худро муҳофизат кунанд. Ман сарбози қатои Рамазони Сангалӣ, истиқоматкунандаи ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон мебошам. Тӯли 4 моҳ мешавад, ки дар қисми ҳарбии 54-53 Раёсати қушунҳои дохилӣ, Вазорати корҳои дохилӣ хизмати ҳарбиро давом медиҳам. Ҳама шароитҳо ҳаст, дастаи варзишӣ дорем. Кадом намуди варзиш ҳаст? Варзишҳо дар қисми ҳарбӣ зиёд ҳастанд. Волейбол ҳаст, гӯштини миллӣ ҳаст, футбол аст, футбол ҳам ҳаст, ҳамаи намуд теннис, шахмат, ҳамаи намуди варзиш дар қисми дар мусобиқаҳо иштирок мекунед? Дар мусобиқаҳо хеле зиёд иштирок мекунанд. Аз ноҳияи Ҳамадонӣ омадед? Бале, мо аз ноҳияи Донишгоҳ хондагӣ ҳастед? Не, не, баъд аз хатми мактаби миёна ба қисми ҳарбӣ омадем. Дар оила мо 5 бача ҳастем, ки 4 нафари онҳо аллакай хизмати ҳарбиро паси сар карданд, 2 нафари дигар дар хизмат ҳаст айни ҳол. Шумо як оилаи хушбахт ҳастед, ки 6 писар, аллакай 4 нафар хатм кард хидмати ҳарбиро, 2 нафари дигар дар хидмати ҳарбӣ аст. Бале, бале. Бисёр хуб аст, ин оилаи намунавӣ аст ва мо барои шумо як каф мезанем. Саломат бошед. Ба ҷавонон гуфтанӣ ҳастам, ки хизмат ягон мушкилӣ надорад, ягон ҷои тарсу ваҳм ҳам нест. Хизмат бениҳоят шароитҳои беҳтарин ҳаст айни ҳол. Хизмат ин дӯстдории ватан аст, албатта. Бале, бале. Шиори мо ҳамин аст: Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш. Ман ба ҳамагии шумо як олам сипос мегӯям барои иштирок, барои омадан ва барои суҳбатҳои зебо оростанатон. Ва воқеан мегӯям, ки ватандорӣ сухан андар сухан нест. Ватанро бояд бо дил, бо даст ва бо нияти пок дӯст дошт ва барои ватан ҳамчун фарзанди ин ватан хидмат бояд кард. Азизони дил, дигар рисолати касбиамон аст, ки барнома таҳия бисозем бо ҷавонон, бо донишмандон атрофи мавзӯъҳои гуногун. Ва агар шумо низ мехоҳед, ки иштирокчии барномаи мо бошед, мавзӯъҳоро пешниҳод кунед, биед бо ҳам суҳбат мекунем ва барои рушди Тоҷикистони азиз саҳми борӯзи худро мегузорем. Ба умеди хушбахтӣ, ба умеди абадӣ будани сулҳу субот дар кишвари аҷдодиамон Тоҷикистони офтобӣ, то наздиктарин дидор худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.